салом дӯстон, Криштиану Роналдо аз фоҷиаи мардуми зарардидаи Туркия ва Сурия дар канор истода наметавонест. Футболбози Португалӣ як самолиётро пур аз ҳаймаҳо ва молҳои ниёзии аввалия аз қабили либос, хӯрока ва дигар чизҳои ниёзи рӯзгор карда ба ин кишварҳо фиристонд. Имрӯз мо дар бораи кори хайри Роналдо гап мезанем ва дигар хабарҳо ҳам ҳастанд, ки дар чанд соати охир баромаданд ва донистани он барои ҳар як мухлиси футбол муҳим мебошад. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва мо ба наздикӣ хоҳем фаҳмид, ки кадом дастаҳо ба даври якашнӯҳӣ роҳ меёбанд. Челси кӯшиш мекунад қаздияшро аз Боруссия Дормунд бигирад. ПСЖ ба меҳмонии Мюнхен рафта ҳама силоҳи худро барои ғолибият сарф хоҳад кард. Милан мисли бозии аввал кӯшиш мекунад ҳисобро нигоҳ дорад. Чӣ гуна сенсатсияҳо моро дастаҳо тайёр карданд? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Самуэл Умтити метавонад ба дастаи топ баргардад. Айни замон қаҳрамони ҷаҳон дар соли 2018 дар ҳайати дастаи Лече дар серия А бозӣ мекунад. Футболбози хатти дифоъ дар ҳайати дастаи Хоксор бозии беҳтарин нишон медиҳад ва ҳамеша баҳои баланд мегирад. Интер ҳамаи бозиҳои ӯро дида мехоҳад ба сафи худ ин футболбозро ҷалб кунад. Ӯ дар дастаи шаҳри Милан бояд ҷои Милан Шкринярро бигирад. Дар охирин рӯзи равзанаи трансферӣ Милан Шкриняр метавонист ба дастаи ПСЖ гузарад, ва аммо ин гузариш ба вақти дигар монда шуд, яъне ба тобистон. Интер мехост то ПСЖ 20 миллион пардохт кунад. Парижиё ин маблағро доштанд, вале бо сабаби он ки Интер сари вақт як нафари дигарро дар ҷои дифоъгари словенӣ пайдо накард, трансфер қатъ шуд. Акнун ҳам Интер ва ҳам ПСЖ метавонанд розӣ бошанд. ПСЖ 20 миллиони мехостаи миланиҳоро пардохт хоҳад кард. Интер Самуэл Умтитиро ба ҳайси ҷойбазкунандаи арзандаи Шкриняр истифода хоҳад кард. Ҳама розӣ хоҳанд бурд. худи Шкриняр айни замон статуси капитаниро дар Интер аз даст додааст, вале дар ҳайати асосӣ бозиро идома медиҳад. Тобистони соли ҷорӣ ӯ бозингари ПСЖ мешавад. Оё Килиан Мбаппе дар дастаи ПСЖ боқӣ мемонад? Ин суолест ки айни замон бисёре аз тарафдорони футбол ба худ медиҳанд. Пас аз бозӣ бо Нант, ки дар он Мбаппе беҳтарин нишонзан дар таърихи дастаи ПСЖ гардид, ӯ мусоҳиба дод ва изҳори муҳаббат нисбати дастаи ПСЖ кард. Ман медонистам, ки дар дастаи ПСЖ рекордро аз рӯи миқдори голҳо аз худ хоҳам кард. Барои ман рекордҳои инфиродӣ он қадар аҳамият надоранд. Мехоҳам ба даста кӯмак расонам. Бозӣ кардан дар Париж барои ман ҳамчун зодаи ин шаҳр хеле писанд аст. Ба ман ҳамаи чиз маъқул мебошад. Ман ин клубро дӯст медорам. Ба даст овардани тӯби тилло мақсади ман аст, аммо на мақсади асосӣ. Агар ман дар чунин сатҳ бозӣ карданро идома бидиҳам, пас тӯби тилло аз ман ягон ҷо намегурезад. Натиҷаи бозӣ бо Бавария барои мондану рафтани ман аз ПСЖ ягон аҳамияте нахоҳад дошт. Агар ман ҳамеша дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ карда мехостам, айни замон хеле дур аз Париж дар ягон дастаи дигар бозӣ мекардам. Ман дар ПСЖ худамро хушбахт эҳсос мекунам ва мехоҳам ба клуб лаҳзаҳои фаромӯшнашаванда тӯҳфа кунам. Пас аз ин гуфтаҳо бархе аз мухлисони ПСЖ шод шуданд, ки Мбаппе дар сафи парижиё мемонад. Мухлисони дастаҳои дигар аз ҷумла тарафдорони Реал ғамгин шуданд, ки ҳамлагари 24-сола аз онҳо боз дуртар шуда истодааст. Бояд донист, ки Мбаппе аз рӯи миқдори голҳо аз Кавани пеш гузашт. Акнун ҳамлагари 24-сола дар ҳисобаш дар сафи парижиё 201 гол дорад. Оё шумо голҳои 202, 203 ва 204 худро ба бозӣ бо Бавария мондед? Пурсидан аз Мбаппе. Дар ҷавоб Килиан ишора кард, ки аз ин ҳам бештар. Теми Абраҳам метавонад оҳиста-оҳиста ба гӯшаи фаромӯшӣ равад. Дар дастаи Рома ин бозингар аз маркази бузурги диққатҳо дур мондааст. Натиҷаҳои Абраҳам хеле бузург нестанд, ки футболбози англис тавонад ҳамаро дар ҳайрат монад. Аммо новобаста аз ин дастаҳои топ дар равзанаи тобистона ин футболбози ҷавонро ба саф даъват кардани ҳастанд. Гап пеш аз ҳама дар бораи дастаҳои кишвари Англия меравад. Хусусан Манчестер Юнайтед ба бозингари собиқи Челси диққати зиёд равон кардааст. Мақсади асосии манчестериҳо даъват кардани ҳамлагари Наполи Виктор Осимхен мебошад, аммо таваҷҷӯҳ ба ҳуҷумкунандаи нигериягӣ беҳад зиёд аст. Вақтҳои охир Реал Мадрид ҳам ба шикори ин бозингар омодагӣ мебинад. Аз ин лиҳо Манчестер Юнайтед дар хатти ҳуҷум вариантҳои дигар ҳам ҷустуҷӯ дорад, то дар сурати наомадани Осимхен бе ҳамлагар намонад. Теми Абраҳам ба робарияти МЮ писанд мебошад. Ӯ дар Англия бозӣ кардааст ва ин чемпионатро хуб мешиносад. Барои ин ба мутобиқшавии ӯ вақти зиёд лозим намешавад.
рафиқон, чемпионати ҷаҳон ба охир расид. Ман канали Утка Геймсро ба шумо тавсия додам ва онҳое ки маро гӯш кардан пули хуб ба даст овардан. Аллакай Паго Лигаи Чемпионҳо бармегардад ва шумо метавонед дар канали онҳо ҳар рӯз ду прогнози ройгон гиред. Пас онҳое ки мехоҳанд прогнозҳои олӣ гиранд, ба ссилкаи дар описания буда даромада пул кор кунанд. Агенти Рафаэл Леао Мендеш кӯшиш дорад ки клиенти худро ба сафи Реал барад. Ӯ чанде пеш бо намояндаҳои дастаи шаҳри Мадрид гуфтушунида анҷом додааст ва ба онҳо пешниҳод кардааст ки Леаоро аз Милан бихаранд. Шартномаи кунунии ҳамлагари португалӣ то тобистони соли 2024 амал хоҳад кард. Моҳи январ Милан ба Леао пешниҳоди шартномаи нав кард, аммо ҳамлагари канорӣ аз ин пешниҳод даст кашид. Сабаби асосӣ дар норозигӣ аз шартҳои молиявии ин қарордод аст. Дар Реал Мадрид таваҷҷӯҳ ба Леао он қадар зиёд нест. Дар ин мавқеъ дар сафи мадридиё Винисиус Junior бозӣ мекунад. Ӯро аз саф берун кардан барои Леао ҳам хеле мушкил мешавад. Ин танҳо як тарафи масъала аст. Аз ҷониби дигар Реал Мадрид чанде боз бо клиентони Хорхе Мендеш кор намекунад ва танҳо дар лаҳзаҳои кам онҳоро ба сафи худ мехонад. Гузашта аз ин, Реал тобистони соли ҷорӣ ба футболбозони мавқеъҳои дигар таваҷҷӯҳи асосӣ равон кардааст. Ҳадафи асосӣ дар равзанаи тобистона ҷалб кардани Ҷуд Беллингем ба ҳисоб меравад. Рафаэл Леао дар мавсими ҷорӣ дар ҳайати расониҳо 9 гол ва 8 ассист дар ҳамаи мусобиқаҳо дар 32 рақобат дорад. Дар бораи кори хайри Роналдо гуфтем. Футболбози португалӣ қаблан ҳам нияти кӯмаки бузург ба мардуми зарардидаи ин кишварҳо карда буд, ва аммо пас аз он ки қадрҳоро аз ҷои ҳодиса мушоҳида кард, хоҳиши кӯмак боз бештар шуд. Ӯ ба хулосае омад ки на танҳо пул, балки аллакай чизҳои тайёрро харида ба он ҷо фиристонад. Новобаста ба он ки кадоме аз мухлисони футбол тарафдори Роналдо бошанд ё хейтери ӯ, дар чунин фурсатҳо ҳама бояд як бошад. Дар ин лаҳзаҳо бояд майдони футболӣ ва туби футболӣ як тараф монда шаваду ҳама гирду як мақсад ҷамъ шавад. Месси бошад ё Роналдо ё футболбози дигар ки имконияти кӯмак кардан доранд, дар чунин фурсат кӯшиш бояд кунанд то аз худ номи нек монанд. Ин ягон рақобат нест, ин танҳо дасти мадад кардан ба нафари афтидаин бошад. Гар дасти фитодае бигирӣ, мардӣ мегуфтанд бузургони мо. Муҳим нест ки як самолёт бор мефиристонад ё ин ки як мошин. ҳама вобаста ба шароит кӯмак мерасонад. Муҳим бояд он бошад ки ҳеҷ кас бетараф набошад. боиси таассуф ин аст ки дар чунин вазъият ҳам мухлисони Месси ё Роналдо ҳамаро ба рақобат мебаранд. Кӯмаки як нафар ночиз гуфта мешавад ва ёрии як нафари дигар гӯё бештар будааст. Бояд дарк кард ки футбол пеш аз ҳама як бозӣ аст, вале дар он ҷо гап сари ҷони одамон меравад. Дар Туркия беш аз 45 000 нафар ва дар Сурия беш аз 8 000 ҷони худро аз даст доданд. Ба одамони бехона дигар муҳим нест ки чанд туби тилло дораду ки дар карьераи худ чанд гол задааст. онҳо айни замон барои ҷони худ мубориза бурда истодаанд. ба ҳамин тамом боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.